ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, умедворам ҳаматон хуб аст. Сенои ман Дилшод, ман пешбарандаи ҳамин сомонаи наврасонуси ҳастам ва намояндаи Испансияи академия дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Хотиррасонатон мекунам ки ӯ қадаре намонд барои 11-12 июли соли равон. Мо мегуфтем ки чӣ хел кунем ки аз тарафи Тоҷикистон дигар давлатҳо мақсад маҳоратҳои худмонро нишон диҳем. Ин акнун фурсат фаро расид. Рӯзи 11 ва 12 дар шаҳри Душанбе дар майдони марказии Фрунзе дар дуюм поля мо адбор ташкил кардагем бо мутахассисони академияи Некстарс. ҷаноби Антонио Валера ба давлати ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин қадами худшон мегузорад ва мехоҳад ки бо Тоҷикистону Испания ҳамкорӣ шавад. Барои ҳам қадар бачаҳо кадоме дар маҳорати худаш боварӣ дорад, марҳамат дар зери ҳамин навор рақамҳои WhatsApp мемонам. ҳатман бидроен, бинависен, ҷои худтона зайнит кунен. Хотиррасонатон мекунам ки дар адбори мо 6 нафар бояд рухсат бигирад. 2 нафар семоҳӣ ва 4 нафар дигар якмоҳӣ. Ин шансе ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад 11 ва 12 ягон кас кардагӣ нест ва намекунад. Беҳтарин шансе барои беҳтарин бозингаро. ин адбор барои ҳамун нафарое ҳастае ки кадоме футбола дӯст медорад ва мехоҳад ки дар оянда парчамбардор ва миллати худша дар дигар давлатҳо муаррифӣ кунад. бачаҳо ҳамата интизорем 11 ва 12 оғози адбор соати 8 ҳама дар онҷа ҷамъ мешавад. бачаҳо хайр, лайк, коммент, подписатсияро фаромӯш накунед. Хай поделитсия кунед, бикунед, накунед, таваккалтон ба худо. Зиндаву саломат бошед. ҳамата рӯзи 11 соати 8 дар майдони Фрунзе дар шаҳри Душанбе интизорем бошед.